салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз хабари муҳим дорам ва шумо пешниҳод мекунам. аввалу раҳмат ба нафароне ки подписчики ман ҳастед ва дар комментариҳо ниҳоят суханҳои хуб менависед. раҳмат ба шумо саломатӣ хоҳонам, зиндагии орому осоишта хоҳонам. баъдан дар ҳамин вақти кӯтаҳе ки ман дорам ба шумо ин хабарро мерасонам. хоҳиш мекунам видеоро тамошо мекунед, гӯш мекунед, ба дигарон фиристонед, падилитса кунед, дар историяҳо монед. хоҳиш мекунам лайк гузоред, класс монед, то ки дигарон тамошо кунанд, гӯш кунанд. ва саволҳо бошад дар поёни видео дар комментариҳо нависед. ва айни ҳол гуфтаниам ки намедонам дар регионҳои шумо дар Федератсияи Русия интернет чӣ хел кор мекунад. рости гап дар мо бениҳоят суст аст. интернет ман аз саҳар ки дар пеши компютерш нишастам, абед шуд компютер, баъд интернет дар кор даромад. бисёр вақт интернети мо суст аст, кор намекунад, чӣ дар телефон, чӣ дар компютер. масалан намешавад ки ягон чиро хондан, ягон чиро ҷавоб додан, ягон комментариҳо хонда ҷавоб додан ё ягон видео пешниҳод кардан. барои ҳаман хоҳиш мекунам инҳоро ба назар гиред. ғайрин гуфтаниам ки нафароне ки масалан айни ҳол дар Федератсияи Русия ҳастед, шаҳрванди Русия ҳастед ва хештабори шумо ба Русия омадани бошанд, ин хабар ба онҳо дахл дорад. ҳатман ин хабарро фиристонед, падилитса кунед. яъне сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия 10 сентябр эълон карданд дар саҳифаҳои интернетӣ ки шаҳрвандони Тоҷикистон аз Тоҷикистон ба Русия сафар накунанд, чӣ ба роҳи заминӣ, чӣ ба роҳи самолёт. сафар накунед. барои ҳамин эълон шуд, сафар накунед, проблема накунед. нафароне билет харидаед, билетҳои худро супоред. нафароне ки билет фурӯхтед дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ба қадри инсофу имони шумо, яъне ҳамон билетҳои онҳо ки бисёрашон бо қарзи калон билет мехаранд, онҳоро 100% пулашонро гардонда диҳед. ғайр ин гуфтаниам ки на ин ки Тоҷикистон, Қирғизистон 5 сентябр эълон кард ки шаҳрвандонаш ба Русия сафар накунанд. Узбекистон пештар эълон карда буд ки шаҳрвандонаш ба Русия сафар накунанд ва Қирғизистон, Узбекистон эълон карда буданд ки шаҳрвандонаш ҳуҷҷат надошта бошанд, ҳамаашон баргашта ба ватан омада дар ватан кор ва зиндагонӣ кунанд. барои ҳамин гуфтаниам ки вазъиятро ҳаматон медонед. дар ин видеои кӯтаҳ ман ҳаманро ба шумо гуфта наметавонам. инчунин шумо ахборҳо, новости вести дар Русия гӯш кунед, дар саҳифаҳои интернетӣ бинед, ҳамаро мефаҳмед. ба шумо гуфтаниам ки айни ҳол масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ мушкил аст. дар регионҳое ки қабул мекунанд кӯшиш кунед тезтар ҳуҷҷатҳои худро барои нафақа, барои пособия, барои гражданство гирифтан, барои вид на жительство европея гирифтан супоред. агар имконият набошад, ягон роҳе ёбед ки ақаллан қонунан дар ин давлат зиндагонӣ кунед ва интизор бошед ва мумкин ки рӯзе мешавад ки боз қабул мекунанд. айни ҳол бисёриҳо мегӯянд ки ҳуҷҷатҳоро қабул намекунанд ва бо ҳар баҳона отказ мешавад, мегардонанд. барои ҳавай интизор бошед. дар амони Аллоҳ бошед. видеоро падилитса кунед.